ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубед. имрӯза влогро оғоз мекунем дӯстон. ана духтарчаи ман Зинураҷон 5 моҳа шуд, машаллаҳ. Барои фотосессияш тортик бенто заказ кардаги будем, овардан. уже аз ҳамин 1 моҳагиш фақат аз ҳамин ҷо заказ мекунем. ҳам чӣ хеле ки худамон тавсия медиҳем, чӣ хеле ки мехоҳем, ҳам хел тайёр карда метиҳанд. пижамаи Pinterest гуфтаги будам, дар влоги гузаштаам ҳамхамин гирифтаги будем, баъд тортикашам ҳамхамин заказ кардем. беҳад сахт ба ман маъқул шуд. обычно мо ҳамин бенто тортика намехӯрем, фақат барои фотосессия мегирифтем. ин бор як маззаша чашида дидем, беҳад болаззат буд. дӯстони азиз, ҳозир мехоҳам шуморо бо хоҳаракам шинос намоям, ки дар ширкати Атомӣ кор ва фаъолият мекунад ва ҳамаи занон ва духтароне ки дар хона бекор нишастаанд ба кор даъват мекунем. ширкати Атомӣ яке аз беҳтарин ширкатҳо дар ҷаҳон мебошад, яъне ҷойи аввал аст барои маҳсулотҳои беҳтаринаш, кушон, ҳар гуна кремҳо, витаминҳо, инчунин дорувориҳо барои муолиҷаи ҳар гуна бемориҳо барои занҳо, мардҳо низ шумо дарёфт карда метавонед. духтарони азиз, бед ҳама каса дар анамин ширкати Атомӣ кор мекунем. мо ҳозир анамин духтарака номероша мегузорам дӯстон, хоҳаракама дар ин ҷо кор ва фаъолият мекунад ва инчунин ойликоша мемонам дар анамин рекламам дӯстон. бинед ки дар як моҳ чӣ қадар маош ба даст меовардааст. чӣ хеле ки медонем дӯстон, дар ширкати Атомӣ 2 линия аст. яктаи линияшро худашон пеш мебаранд, а дигарашро ана ҳамин хоҳаракам 24 сола аст. дӯстони азиз, ана ҳамин як группаи калони худашро дорад. боз дар ҳанамин ваям закрепить мекунам группаи силкаи группаша, инчунин номерои телефонашро мегузорам. марҳамат, касе ки хоҳишманданд дароянд нависанд дӯстон, ҳамаи кора, раванди кора осона карда шумоба мефаҳмонанд. званияи агентӣ доранд дӯстон. чӣ хеле ки медонед, дар ширкати Атомӣ дар як сол танҳо 2 маротиба шумо харид мекунед, тамом. ва инчунин дӯстони азиз, дар командаи анамин духтарак даромада регистратсия кунед. ҳам хе кора шумо осон карда мефаҳмонад, ки шумо аллакай дар як моҳ метавонед кор кунед, ойлик ба даст оред ва инчунин дӯстони азиз аз маҳсулотҳои анамин ширкати Атомӣ харидорӣ карда барои худатон истифода баред. ҳамаи анамин кремҳояш дӯстон беҳтаринанд. ман худамам аз кушонаш истифода мебарам. анамин ҳамаи анамин дох ё ин ки чӣ айбе ки дар рӯй доред ҳамаша мепӯшонад. хушрӯ карда ранги тональни крем кардаги борин хушрӯ карда нишон медиҳад. ва инчунин дӯстони азиз, ногуфта намонад ки дар анамин силкае ки ҳозир ман мегузорам, дар он ҷо шумо подробно метавонед дар бораи анамин ширкат фаҳмед. чӣ саволе ки доред ба рақамҳое ки дар рӯи экран ман навистам нависед. дӯстони азиз, аз номи ман нависед. касе ки мехоҳанд кор кунанд аз номи ман нависанд, ки кораш осон карда мефаҳмондааст. ҳамаи анамин равиши корро осона карда мефаҳмонад, ки шумо дар як моҳ аллакай метавонед соҳиби маош шавед. духтарои азиз, ҳар яки мо ҳозир дар хона бекор мешинем. метавонем ки аз ҳозир хеста регистратсия кунем. тамом, регистратсия бепул. ҳамин телефон кати шумо ҳамин рақамоба менависед, регистратсия мекунед, кора сар мекунед. дӯстони азиз, метавонед соҳиби маошҳои калон шавед. марҳамат, духтарон, хоҳишмандон, дароед ба марҷона нависед ва инчунин равиши корро омӯзед. духтарои азиз, ман чанд рӯза влогама якҷоя кардам, баъд якта видео карда мондам. имрӯз мо ба ҳаво боронӣ, уже ҳаво хунук шуд. касоне ки дар Россия зиндагӣ мекунанд, аллакай ба барф боридагӣ, ҳаво хунук шудагӣ. мо баям уже омад ҳамин хунукиҳо. имрӯз бошад ман хостам ки камтарак лакман суп кунам, барои ин ки ҳар рӯз ҳамин хӯрокҳои хамирӣ истеъмол мекунем. баъд сар кардам дӯстони азиз, камтарак гӯшта сурх кардам, баъд пиёз, помидор,
картошка сабзи андохта жарит мекунам, зира меандозам, қати намак, баъд мемонам камтар жарит мешавад, баъд об меандозам дӯстон. Ман бисёртар дар авходам болгарский намеандозам, камтар талх мешавад авходам хел, барои ҳамин намеандозам болгарский. Баъд бо дар раванди ҳамин видео мебинед лагман харидагӣ будем, ҳамуна ҷобаҷо контейнер ба гузоштам. من عيني دي قبل دي بكل حاجة فيها بدي وكل يوم بنام واقوم بألف إحساس بينادي كمان. أنا حاليا контейнерро аз магазини Руйо харидагӣ будам, дӯстони азиз. Дар ёдатон бошад, влогои пешинам ба фақат ан магазина рекомендовать мекардам, чизои нағз доранд мегуфтам. Баъдам хеле ҷобаҷо карда гузоштам ҳамин контейнерон ба маваёма. Анами охираш ба вақте ки меандозам лагмана, баъд райҳони қоқ кардагӣ меандозам дӯстон. Инҷа бошад хӯроки нисфирӯзии мо тайёр шуд. Баъд ам хел кособа кашидам. Бо стирка кардам, дӯстони азиз. Инам барои духтаро як мотиватсия мешавад. Ман ҳар рӯз стирка мекунам, ҳар рӯз либос мешӯм дӯстон. Аз он сабабе ки кӯдаки майда дорам, либоса ҷамъ карда намешинам, ҳар рӯз мешӯм. Баъд қати Зинураҷон прогулка биромадем пеши хона. Зинураҷона ҳавои тоза ба бировардам. Камтар қатиш гаштем, прогулка кардем, баъд бо омадем хона. Омадем бо картошка фри кардам, камтар жарид. Баъд либосҳои Зинураҷона тах кардем. Инҷа ба ҳамаамун чизоша хеле контейнер гирифтагӣ будам барои чизо. Ҳамуна кушодаму чизоша ҷобаҷо кардам, памперсоша, кремоша, ҳамаша адзена либосакуша утсю карда мондам. Духтарое ки кӯдаки майда доранд, мотиватсия мешавад, ам хеле либосҳои кӯдакотона фақат тах карда монетон. Баъд бо дӯстони азиз хостам ки имрӯз салати шӯрба кунам. Мо ҳозир шавҳарам худам барои ми бисёр накардаем. Сета тухм, сета картошка, сета сабзи, якта свеклаи калон кати кардем. Ам хел нормальни барои ду кас шуд. Баъд ҳамашам хел аз тёрка гузарондам духтаро. Баъд якум вай картошка мондам, аз болои вай шпроты, баъд тухм сафедиша, баъд ҳамаша баъди ҳар як амин чизамон маҳсулотамон ҳамаш баъди ҳар якташ майонез мекунем. Баъд свекла мемонем, аз болои свекла боз тухма аз тюркая майдаш гузарондам, хел болошбо курашат мекунем. Беҳад як ваи нағз шуд, салати нағз шуд дар рӯзи боронӣ, ҷои гарм кати. Мо имрӯз салат хӯрдем. Акнун бо бегониба мехоҳам простам хел питса на сковороде тайёр кунам. Осонак. аз кӯдаки майда кати ҳарчи пухтам бо камтар вай мешавад, барои ин ки кӯдак инҷихӣ мекунад, чӣ мекунад, барои ин ҳамун на биструю руку ягон чиза тайёр мекунам, бо пага ягон хел авқот тайёр кунам мегум.
این بود یک ولوگچه امروزه ما دوستان. میخوام همه دختران زنانی که دستگیری میکنن من رحمتی کلام گویم. من شما نمیشناسم همتون، لیکن از همه شما منت دارم برای کامنتاری خوبتون دوستان. به حد خرسندم که من رو از بسیار جاها بسیار دولت ها تماشا میکنید، دستگیری میکنید. من آری شوهر نکردگی بودم، من یوتیوب ما کشودگی بودم. چند سال پیش من حاضر بود دختر دار شدم. کسانی که از پیش تماشا میکنن میشناسن میدونن من. انا چند سال شد که با من هستید. به حد شد، به حد خرسند هستم دوستان. کامنتاری خود رو در تگ انامین ویدیو فراموش نکنید. همه شما رو دوست میدارم. تا ولاگ های دیگر خیر. معشوقي مع حبي لي هدت عيني بنظرتين ندت علي بضحكتين يوصلوا اللي انا فيه. معنى ملوش معنى من السلام اللي بالايدين ومن الكلام اللي بالعينين غير اني فرحانه بيه. لقيته قدامي حبيب ايامي يا ريته يبقى لي فارس احلامي. اللي انا بستنى ده وانا بوصله في حاجه واصله وكم حاجه انا نفسي اشرحها له عن احساسي وياه. من عينيا دي قبل دي بكل حاجه فيها بدي وكل يوم بنام واقوم بألف احساس بينادي. يا ريت كمان اعيش زمان على الزمان ما بين ايدي وعندي تاني راضي مع حبي ليه. ايه بقى انا مخبيه حبيبي شاف وانا معاه كم اعتراف مقدمه عن اللي انا